салом алейкум. ман хушнос ширин ибронова бо шумо ҳастам ва рӯзҳои охир як видео мондам барои ҷудо кардани квота дар шаҳри Москва, Феме Сахарова. зиёд инсонҳо ба ман яъне саволҳо додед, паёмакҳо равон кардед. бо сабаби узрнок ман натавонистам ба саволҳои шумо ҷавоб гардонам ва ман хоҳиш мекунам ҳамон видеоро пурра шумо гӯш кунед. агар дар ҳамон видео ҳамаро ман ба забони тоҷикӣ мушаххас гуфтам ва ғайри ин илова карда мегӯям мана правительство Российской Федерации, яъне ҳукумати Федератсияи Русия қарор баровард аз 29 декабр 2020 сол таҳти рақами 2345 қарор баровард дар бораи ҷудо кардани квота ба шаҳрвандони хориҷӣ. яъне ба шумо дар видеои пештара пурра ман фаҳмондам, илова карданиам ба саволҳои шумо. боз такрор мекунам ки шумо паспорт доред, патент доред, миграсиони карта доред, регистрация доред, ё ки хешовандони дуру наздики шумо РВП вид на жительство гражданства доранд, ҳуҷҷатҳои онҳоро низ копия карда ҳамроҳи ҳуҷҷатҳои худ дар Феме Сахарова равед ариза супоред. он ҷо равед ҳамашро пурсед, ба шумо мефаҳмонанд. ғайри ин мегӯям ки ҳатман электрони почта бояд дошта бошед. агар надошта бошед, кушодани вай осон аст. дар ҳамин канали ман бинед видео аст оиди почта, электрони почта. нафароне доред бо хубтар, нафароне надоред ҳатман кушоед. бисёр савол додед ки вақте аксарияти шумо ариза додед барои гирифтани квота, аммо ҷавобро чӣ хел мефаҳмед? ҷавобро ба воситаи электрони почта ба шумо равон мекунам. барои ҳамин электрони почта надошта бошед, кушоед. вақте ариза месупоред, дар аризаи худ ҳатман электрони почтатона нависед, рақами телефонтона нависед. вақте ки агар ба шумо квота ҷудо кунанд, ҳатман ба воситаи электрони почта ба шумо равон мекунанд ки фалони фалони ба шумо квота ҷудо карда шуд ва шумо дар асоси ана ҳамун ҷавоби ҳаваё, ҷавоби ФМС ҳатман ҳуҷҷатҳои худро ҷамъоварӣ карда барои гирифтани РВП боз рафта дар ҳамон Феме Сахарова ҳуҷҷат месупоред барои гирифтани РВП. ғайри ин зиёд донишҷӯён савол додед. донишҷӯён метавонед справка суичоба аз ҳамон мактаби олӣ, справка маълумотнома гиред ки дар кадом мактаби олии Русия мехонед дар ҳамон минтақаҳои гирду атрофи Москав. шумо баъд ҳамроҳи ҳуҷҷатҳои худ месупоред барои ҷудо кардани квота ба шумо. аснавани анамо маълумотнома аст ки шумо студент ҳастед, ҳамонро ба назар мегирам. ва агар нафароне ки кор карда истудед трудовой договор доред, онам ҳатман гиред, ҳамроҳи ариза супоред. ё разрешение на работа доред, ҳатман ҳамонам копияша супоред. ҳама инҳо аснаванӣ мешаванд. ғайри ин дар ҳамон ариза указат кунед, нависед ки хештабори шумо ки РВП дорад, ки шаҳрванди Русия аст, ки вид на жительство дорад, хо хеши наздик аст, хо хеши дур аст, дар куҷо зиндагӣ дорад, ҳамона дар ариза ҳатман нависед. ғайри ин саволҳо бошад, марҳамат дар комментария дар ҳамин канали ютубам нависед. ман бисёр вақт дар канали ютуб ҳастам ва ба саволҳои шумо тезтар ҷавоб медиҳам. аксарияти вақт занг мезанед, ман ба зангҳои телефонӣ ҳеҷ вақт ҷавоб намедиҳам, имконият надорам. хуб мешавад ки дар ҳамин канал шумо дар ҳамон видеое ки мебинед саволҳои худро дар ҳамон таги видео нависед. ман метавонам ки тезтар ба шумо ҷавоб гардонам. ва нафароне ки подписчик ҳастед, ҳамин видеоро мебинед, хоҳиш мекунам лайк гузоред, класс монед, то ки ба дигар ҳамватанон раванд, чунки зиёд инсонҳо сарсону саргардонанд. айни ҳол метавонанд ки онҳо низ ҳуҷҷатгузорӣ кунанд ва каме ҳам ба онҳо низ сабук шавад ва ҳамватанони мо истифода баранд. ғайри ин хоҳиш мекунам ки ба дигарон падилитса кунед ба воситаи телефон, то ки дигарон низ истифода баранд ва донанд ки яъне ки чӣ хел ҳуҷҷат ва кай супоридан лозим. видеои пештараро бинед ва видеои ҳозираро бинед. ҳама дар асоси қонун аст. марҳамат, саволҳо бошад дар комментарияҳо нависед, лайк гузоред, видео паҳн шавад, ба дигарон равад. дар амони худованд бошед.